варзишро баҳри беканори умедҳо талошу орзуҳо ном мебаранд. дар ин баҳр на ҳар кас ба соҳил мерасад. танҳо нафаре самарае аз ин баҳр мегирад ки пайваста шино мекунаду мақсадаш ба қуллаҳои баланд аст. қаҳрмони барномаи мо бошад фарҳод неъматов аст. фарҳодест ки чандин солҳо таҳти роҳбарии исмат хоҷаев машқварзӣ кардаасту ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст ва дар ин баҳр доимо талошаш ба расидан ба соҳил аст. рӯзи наворбардории мо ба санаи таваллуди исмат хоҷаев рост омад. исмат хоҷаев мурраббии теквондо ВТФ буда тӯли солҳои дароз ба ҳайси мурраббӣ ва сармураббии намуди олимпӣ кор кардааст. фарҳод яке аз шогирдони пешқадам ва натиҷадори ӯ ба шумор рафта, ҳамчунин ба ҷуз аз шогирд ӯро аҳли оилаи худ мешуморад, чунки тахмина фарзанди онҳо ҳамсари фарҳод аст. якум мураббиш исамова тахмина буд. бисёр мураббии хуб буд. баъд то як дараҷаро ки тайёрш кард, баъд дастаи миллида интихоб шуд. ӯ вақта ман дастаи миллида мураббии дастаи миллӣ будам. бисёр варзишгари хеле ба меҳр буд. фарҳод бо тахмина дар як толор машқварзӣ мекарданд ва тақдир риштаи зиндагии онҳоро бо ҳам васл кард. агар қаблан фарҳод ҳамчун шогирд ва ҳоло бошад фарзанди хонаи хоҷаевҳост. барои ман ҳам бисёр масалан осониҳоро овард ки вақтое ки ман машқ мекардам, яъне камбудиҳо набуд. яъне оилаи ман маро хуб дарк мекард ва кӯмаки зиёде барои ман мекард ки яъне ту аз машқ омадаӣ, масалан ҳаст вақтое ки ту бояд 1 соат 2 соат дар хона масалан хоб кунӣ, ғазоро сари вақт масалан авқоте омода мекард ва мехӯрдам, масалан доруҳоро сари вақт мехӯрдам. яъне як нафари дигар, як мураббии дигар дар тори сари ман, масалан оилаи ман шуд ки дар як оила маро дастгирӣ кард. дар солгардаш бо аҳли хона аз даврони мурраббигӣ ва ҳунари фарҳод онҳо ёд меоваранд. Про него могу сказать только очень хорошие слова. Хороший человек, спокойный, уравновешенный, всегда поможет во всем, если попросить. Любит свою семью, жену, детей очень любит. Да. Ну, работящий, ответственный, хороший зять. фарҳод неъматов варзишгари риштаи теквондо ВТФ намуди олимпӣ тӯли зиёда аз 20 соли худро дар варзиш гузаронидааст. аз омони кӯдакӣ меҳри варзиш дар қалби фарҳод ҷӯш мезад. бо кӯмаки волидайн ин навраси кунҷгов роҳ пеш гирифт ба олами солимӣ. хеле бачаи меҳнаткаш буд. амн варзишгар чи агар хуб меҳнат кунад вай мекунад, меҳнатдӯз буд ва меҳнаткаш буд. вай бисёр теквондоро дӯст медошт, бисёр шавқ дошт ки муваффақ шавад. чанд бор дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҳам дар синни соли кадет буд, юниор буд, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳам синни сол ҷои аввалро гирифта буд. фарҳод дар хурдӣ аз падар ятим монда буд, аммо модар барои амалии орзуҳои писар ӯро ҳамқадам буд. аз синни 10 солагиам шурӯъ кардам ба ин намуд. яъне ин намуд дар назди хонаи мо боз шуда буд дар донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон. баъд ана дар он ҷо шурӯъ кардам ба ин намуди варзиш. хеле варзиши ба дилам наздик омад, яъне ки хеле дӯстдоштанӣ шуд ва ба ҳамин варзиш рафтам. ва мураббии аввалини ман ҳам исам ва тахмина буданд ки тӯли 2 сол дар дасти он кас тамрин кардам то ин ки ба тими мунтахаби хурдсолон интихоб гаштам ки дар он вақт Қармишев ҷавонзеб будам ва аллакай тӯли дигар хато накунам 10 соли дигар дар таи дасти Қармишев ҷавонзеб ҳамчун тими навҷавонон ва бузургсолон бо ҳамроҳии Гулов Рустам моро дарс медоданд, тамрин медоданд, баъд барои мусобиқаҳои оянда омода месохтанд. модар намехост то писари орзупарвараш маҳрум аз рӯёҳои кӯдакӣ монад. бо кӯмаки модар фарҳод ба майдони беканори теквондо даромад. мусобиқаҳои шаҳрию минтақавиро ӯ бо дастовардҳои баланд пушти сар мекард.
мо масалан чунин толорҳои варзишӣ надоштем, чунин шароитҳо надоштем. Ҳамчун як варзишгаре ки тӯли чандин солҳо аст ки дар ин варзиш ҳастам ва дида истодам ки чӣ қадар пешравиё ҳаст, чӣ қадар пешрафта истодааст. Ман албатта ҳар рӯзу ва ҳар рӯз шукрона аз ҳамин истиқлолияти ватан мекунам ки чунин давлати обод дорем, чунин шароитҳои фароҳам барои мо муҳтарам ҷаноби олӣ овардан ки мо варзишгарон аллакай ба ягон давлати ҷаҳон аз лиҳози масалан толорҳои варзишӣ ҳамон дигар мо аз ҳеҷ чӣ камӣ надорем. Ва дар он вақтҳо сахтиҳо зиёд буданд, масалан ки давлати мо нао пеш мерафт, масалан оилаи мо ҳам аз оилаи масалан пулдор набудем, масалан оилаи камбизоат будем. Падари мо ҳам хеле барвақт аз дунё гузаштан, мо ҷавон мондем ва ман аз модари худ то ҳол масалан миннатдор ҳастам ки маро ба ин роҳ масалан дастгирдӣ карданд ки ман кори худро давом диҳам ва ҳамеша дастёри ман буданд, дуогӯи ман буданд ки пас писарам ту ин корро метавонӣ, вале аз аввал ки рафтӣ биё то охира масалан орзуе ки дорӣ ҳамеша ту ин орзуро ба ман мегуфтӣ. далер фозилов ҳамсабақ ва рафиқи фарҳод нематов онҳо дар якҷоягӣ тамрин карданд ва аз кору пайкори якдигар ошноянд. фарҳод нигматовро ман хеле боз мешиносам, барои ки мо ҳардумон дар як толори варзишӣ машқ мекардем ки дар воқеъ дар ҷои пединститут буд. ҳамаҷода машқ мекардем, як ҷоя машқ мекардем. Баъд вақте ки ман машқро бас кардам, ба Фарҳод давом дод машқро. Ман баъд касабаи мураббигӣ рафтам. Фарҳод алҳон варзишгар буд. ҳамчун мураббӣ манда хеле осона ба ин варзишгар кор кардан, барои ки ман ай пишти ин варзишгар намедавам, ман намефаҳмонам чӣ кор кунам, ман дар распорядок дняша нигоҳ намекунам. Фарҳод худаш ҳамчун варзишгари ҳерфаӣ саҳар мехезад размин карда, ҳар саҳар дар машқ дер кардан буд. тарзи мисол авқотхӯриш беҳад дуруст буд. Ягон чиз зиёдтӣ пешаи мусобиқа мисол мода нӯшокиёи газнокӣ мумкин набуд ва ҳеҷ вақт дар мисол ягон маҳаракада мештем худаш намехӯрд, барои ки медонист ки барои вай ин чиз зарар дорад. Беҳад варзишгари ҳарфаӣ аст. ин набарди фарҳод дар шаҳри турсунзода мебошад. соли 2009 ин солҳо тими эрон яке аз тимҳои пурқувваттарини дастаҳо дар ҷаҳон оид ба теквандои олимпӣ ВТФ маҳсуб мешуд. дар ин мусобиқаи кушода ҳайати дастаи эрон ба тоҷикистон омода буд. фарҳод тими тоҷикистонро дар ин мусобиқа ҳамроҳӣ мекард. ин мусобиқот ҳарчанд дар дохили кишвар буд, аммо рақибони хориҷиро бо ӯ рӯбарӯ кард ва фарҳод нишони тилло ба гардан овехт. акнун барои фарҳод вазифаи пурмасъуле пеш омад. ӯро мебоист аз канори кишвар ба миқёси ҷаҳон равад ва ҳунари худро дар мусобиқаҳои баланди ҷаҳонӣ нишон диҳад. ҳамин тариқ роҳ пеша гирифт ба мусобиқаҳои беруна. соли 2011 тими кишвар барои ширкат дар мусобиқаи байналмилалӣ ба шаҳри караҷи ҷумҳурии исломии Эрон сафарбар гардид. ҳайати тими пурраи тоҷикистонро фарҳод ҳам ҳамроҳӣ мекард. ин мусобиқот ҳам исбот кард ки фарҳод рақами як аст. худи ҳамон сол дар гинҷӯи Корея чемпионати ҷаҳони теквандо WTF доир гардид. аллакай фарҳод номзади асосӣ барои ба даст овардани медал ба ин ҷо ҳамроҳи тими тоҷикистон раҳсипор гардид. набарди фарҳод нематов дар дидор бо рақибони Сурия, Чин, Тайпе ва Венгрия то ба қисмати чаҳорякфиналӣ расид. барои ба даст овардани нишони биринҷӣ фарҳод шикаст хӯрд ва дар қаҳрамонии ҷаҳони теквандо WTF мақоми панҷумро касб кард. барои интихобии олимпии омодагӣ медидем. моро Қармишев Ҷаҳонзеб, Гулов Рустам, Хоҷаев Исматулло ва варзишгарон ки дар он давраҳо буданд, масалан Бобоев Матин, Фозилов Ислом, Фозилов Далер, ино ҳамашон як дастаи калон ҷамъ шуда масалан дар тори сари мо масалан бо мо кор мекарданд. яъне ҳама таҷрибаҳои худро ба мо доданд ки мо то тавонем то бозиҳои олимпӣ сафар кунем. худи ҳамон сол соли 2011 барои фарҳод соли набард ва талошҳо буд. ӯро мебоист барои ба даст овардани робхати бозиҳои олимпӣ саъю кӯшиш кунад. дар Таиланд чемпионати Осиё барои ба даст овардани саҳмияҳои олимпӣ доир шуд. фарҳод дар ин қаҳрамонии Осиё сеюм шуд ва ҳуқуқи ширкат ба бозиҳои олимпии Лондон 2012-ро ба даст овард.
бо варзишгари афғон буд. Вай чемпиони дуюм ҷо дар мусобиқаи ҷаҳонӣ гирифтагӣ буд. Бисёр рейтингаш боло буд. ҳамуда бой дод барои фикрам як имтиёз буд. Як имтиёз баланд буд ама афғон. Ва барои ҷои сеюм қати як ҳитоӣ задагӣ буд. ҳитоӣ ки масалан вай барои ҷои сеюм гирифт, ӯ ҳитоӣ дар бозиҳои олимпии Белҷин, яъне Пекин, ки дар ҳитои баргузор шудагӣ 2008 баргузор шуд, ӯ ҷои сеюмро дошт. Яъне масалан соҳиби медали биринҷии бозиҳои олимпии Пекин дошт. Бо ӯ вохӯрд. Баъд ӯ бозӣ муваффақ шуд ва ҷои сеюмро ва рӯйхати бозиҳои олимпиро ба даст овард. соли 2012 низ фаро расид. пеш аз ин чорабинӣ сатҳи олӣ дар теҳрони эрон мусобиқоти байналмилалӣ доӣ гардид ва он ҷо Фарҳод баромад намуда барандаи медали тилло шуд. Аммо барои ӯ бозиҳои олимпӣ аз ҳама муҳим буд. аз рӯзе ки ман амин хато накунам 15-14 сола будам ки ман фаҳмидам ки бозиҳои олимпӣ чи аст. Яъне мо диско кассетаҳошро тамошо кардем ва ин меҳр дар дили ман пайдо шуд. ва барои ин аллакай ман аз ҳамон вақт мегуфтам ки ҳама вақт ки орзуи ман ҳамин аст. Мехоҳам ки мисли масалан варзишгари эронӣ, масалан варзишгари амрикоӣ ки онҳо чӣ қадар медалҳои зиёд доштанд, тамошо мекардем онҳоро. Ин ҳавас дар дил пайдо шуд ва баъд дигар ба ҳамин машқамро дигар ҷиддитар ва сахттар ба мақсади худ дигар оҳиста оҳиста фақат ба мақсади худ талош кардам. ӯ билохира роҳ пеш гирифт ба бозиҳои олимпӣ Лондон 2012. шиорест ки муҳим на медал, балки ширкат аст дар бозиҳои олимпӣ. ба шиор расиду ба медал не Фарҳод. дар он давра ногуфта намонад ки президенти федератсияи мо Маликшоҳ Негматов буданд. он кас яъне хеле дастгириҳои зиёд кардан барои мо, барои хориҷа сафар кардани мо. Яъне мо зиёдтар сафаромон зиёдтар буд. яъне аз лиҳози масалан сафар мо ягон танқисӣ надоштем ва мо тавонистем соли 2012 дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунем. Ман ва Алишер Гулов тавонистем саҳмияҳоро гирем ва дар ин бозиҳои олимпӣ иштирок карда яъне давлати худро дар он ҷо муаррифӣ кардем дар ин бозиҳои олимпие ки дар 4 сол як бор баргузор мегардад. дар он ҷо тавонистам ки Тоҷикистонро муаррифӣ кунам. новобаста аз натиҷа ман аз кори худам хеле розӣ ҳастам, вале ки орзуи ман фақат ман ба шогирдоам ҳамино мегӯям ки ман фақат орзу мекардам ба бозиҳои олимпӣ равам, вале ҳаст ки бояд ту гӯӣ ки ман медали олимпӣ мегирам. аллакай масалан орзуи ман аз ҳамон ҷо буд ки як бор бибинам майдони олимпӣ чи аст. Очень болели, переживали, особенно Тахмина. Когда он проиграл, она сидела, плакала, я помню. Сидела, плакала. Если бы не тэквондо, мы бы, наверное, не встретились нигде. И не случилось так, чтобы мы были вместе. Наверное, да, все-таки это спорт нас связал. орзуяш ҷомаи амал пӯшид ва барои бемедалӣ дилсард нагардида баъди бозиҳои олимпӣ ӯ ҳамчунин соли 2014 дар бозиҳои осиёи инчои Корея баромад кард. Фарҳодро мебоист дар бозиҳои осиёӣ ҳунари нотакрораш нишон диҳад ва баъди бемедалӣ ин навбат бо медал ба ватан баргардад. бо ҳамин мақсади нек Фарҳод билохира ба мақоми медалдорӣ шомил шуд. ӯ нишони биринҷии мусобиқотро ба гарданаш овизон кард. соли 2014 дар бозиҳои осиё Кореяи ҷанубӣ шаҳри Инчон ҷои сеюмро ишғол намудам ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ки G1, G2 яъне онҳо ба мо холҳо барои бозиҳои олимпӣ медиҳанд, дар он ҷоҳо мақом гирифтам. яъне Қазоқистон Open, Белгия Open, Голландия Open, Германия Open дар он ҷоҳо иштирок карда яъне мақомҳои биринҷӣ, тилло, мақомҳои зиёде ба даст овардам ва то соли 2016 яъне як 4 солаи дигаре ки мо барои бозиҳои олимпии Бразилия Рио де Жанейро омодагӣ медидем. дар ин муддат ҳам мо дар ин интихобии бозиҳои олимпӣ иштирок кардам. тақрибан 2013-2014 ман ба Фарҳод ҳамкориро сар кардам. Якумин мусобиқаи мо дар давлати Қазоқистон буд, дар шаҳри Атирао.
ин мусобиқаи рейтингӣ буд. Қазоқистон Open ном дошт, рейтингаш G1 буд. Ман мураббии Фарҳод будам дар он мусобиқа ва Фарҳод дар он мусобиқа шоҳҷоизаи он мусобиқаро гирифт. шоҳҷоизаи он мусобиқа мошини сабукрав тамғаи Лада буд. ва аллакар аз ҳамун соли 2016 агар инхе гирем латхурии ман шурӯъ шуд ки аллакай пои рости ман маиб шуда буд, яъне миниск мегӯянд, яъне талаби аллакай ҷарроҳӣ дошт. баъд аз интихобӣ дар бозиҳои исломии Боку дар Озарбойҷон баргузор гашт, дар шаҳри Боку, дар он ҷо ки як бори дигар ин латхурдагии поча боз худашро нишон дод, аз он ҷо омад баргашта дигар ҷарроҳӣ кардам. охирон маротиба дар мусобиқаҳои сатҳи олӣ ширкаташ дар бозиҳои осиёи соли 2018 Индонезия буд. Он ҷо Фарҳод мақоми панҷумро касб намуд. баъди ин ба Амрикову Бритониё машқварзӣ рафт ва билохира касби мураббигиро пеша намуд. 6 моҳ пас ки мураббии тими миллии Фозилов Далер шуда буд, гуфт як талоши дигар кун, агар шавад амин 2018 бозиҳои осиёӣ аст, агар тавони бачаҳо ҷавон ҳастанд биё бо ҳамиҳо кор кун. яъне таҷрибаи ғание ки ту дорӣ дар байни масалан баҷавонон ин таҷрибаро додан дар кор аст. вале мо ҳам не нагуфта рафта боз тамринҳоро шурӯъ кардем ва хушбахтона тавонистам дар бозиҳои 2018 Индонезия дар Ҷакарта тавонистам дар бозиҳои осиёӣ иштирок карда дар он ҷо ҷои панҷумро бозам ишғол кунам. вале натавонистам мақом биёрам, барое ки ба худ наомада буд, пои ман на он қадар хуб шуда буд. вале дар баъд аз он тавонистам ба чемпионати ҷаҳон роҳ ёбам ки дар Британияи Кабир баргузор гашт дар Манчестер. тавонистам аз кишварамон аз намуди таеквондо ВТФ ягона варзишгар ки дар ин чемпионати ҷаҳон тавонистам иштирок кунам. хушбахтона иштирок кардам. масалан парчами Тоҷикистон дар ин чемпионати ҷаҳон буд, масалан иштироки федератсияи мо дар чемпионати ҷаҳон буд соли 2019. баъд аз он ки боз пои дигарам ҳам хел захмӣ шуд, дигар натавонистам омада аллакай тӯли 3 моҳ мешавад баъд аз ҷарроҳӣ. ҳоло Фарҳод Нематов бо ҳамсараш Таҳмина Хоҷаева дар як толор ба ҳайси мураббӣ кор мекунанд. барои ҳамсафар феълу рафтор ва кирдори шавҳар намуна аст. Характер у моего мужа золотой. Он разрешает мне тренироваться, работать. 16 лет мы вместе, 10 лет мы в браке, 6 лет мы встречались на тренировке. Сейчас у нас 2 детей, девочка и мальчик. Девочке 8 лет, мальчику, сыну моему 5 лет. онҳо бо меҳру муҳаббати беандоза чӣ хона ва чӣ толор кор мебаранд. 10 сол зиёд мешавад ки ҳамроҳи мо ҳаминҷо дар варзишгоҳ бачаҳоро тарбия мекунад дар соҳаи теквондо, ки ӯ беҳад тренери хуб аст ва шогирдон бениҳоят аз ӯ розиянд. дар дил мақсади тарбияи шогирдони накуном ва Далеру бо ғайратро доранд. طولی 11 سال می شود که با همراه دادرم عزیز عبدالجبار در نزد استادان خوجه و تخمینه و نعمت فرهاد تمرین کرده ایستادیم. ما از خورده با برادرم وقتی تمرین میکردیم خصلت‌های نکوی استاد را در نظر داشته با استادمون این مهنتی استاد است که ما در جدای ورزشی تایکواندو و تایف به خلاهای نظرش رسیدیم. мақсад доранд ки он рӯёҳое ки худ ба он расиданд дар симои шогирдон бубинанд. дар ин роҳ барои онҳо муваффақиятҳои навбанавро таманно дорем.